я сухани ҳами раҳмонова мемонам як бор гӯш кунед чӣ мега. рӯзи 7 марта 4 марта масҷидҳоро маҳкам кардана, 7 марта бибинед ки и чӣ мега. дар байни қариб як 2-3 зан ҳаст. имрӯз бинед ҳатто хонаи худоро рафтани ҳоҷиҳоро бастанд. барои чӣ? барои нигоҳ доштани саломатӣ мардумашон. аксарият мактабҳоро чорабиниҳои байналмилалиро қатъ карданд. барои чӣ? барои амнияти саломатии шаҳрвандоншон. хоб нигоҳ кунед, рӯзи 7 март ҳами гапа мега. дар байни қариб 2-3 занакай дигар дидагӣ ҳастена. ягонташ ниқоб надора. нам ниқобай ку маска надора. ҳами бемори коронавирус аввалан ба забон мегузашта, даҳон. якум сирояташ ҳами ба даҳонай. духтаран, занан, чи ёш чи пир, ҳамаши нами хелай. инҷа поёнаш нест. киртошон ҳам қарияй. инҷа изор ку надоран, чӣ меганаш? Хе киртошон то ина инҷои пошонай. ҳаминҷа шитагиё. бо ӯам даъвои мусулмонӣ ҳам мекунанд. шояд бо хеши мо ва шумо ҳам бошанд. баъзеёра модаршон шояд бошад, хоҳаршон бошад. ҳамин занҳо дар Тоҷикистон дар назди Раҳмоновам. шумо бибинед чӣ гуфтестай? чӣ гуфтестай шумо фаҳмиден гапиам ро як бор дига монумаш? шумо гӯш кунед хуб чӣ мега ҳамин девона. ба имрӯз бинед ҳатто хонаи худоро рафтани ҳоҷиҳоро бастанд. барои чӣ? барои нигоҳ доштани саломатии мардумашон. аксарият мактабҳоро чорабиниҳои байналмилалиро қатъ карданд. барои чӣ? барои амнияти саломатии шаҳрвандоншон. хоб ина гапиро агар бовар кунем бигем ҳо бисёр гапш муҳим таъсир кард, гапи бисёр баъмаънӣ, гапи бисёр мантиқӣ. хонаи худоро мегам маҳкам кард, худаш дар байни занако гап зистай. шумо мефаҳмед ки ҳамин беморӣ бо мегӯм ки аз ҷои ҷавз шидан. яъне ҷинс чӣ меганаш? ҷавз набошӣ, зич набошӣ, наздик набошӣ, бояд масофа бошад ки беморӣ мегзара. як дуюмаш маска надоранд, ниқоб надоранд. сари лич хай сари лич як тараф, дастҳои остин калта, поҳои лич безор. як ҷо шиштагиян и девона хесай айҷа ба 1000 километр чанқа мешавад ба Арабистон айҷа гап зистай. барои чӣ мегам ман хонаи Масҷидҳоро хонаи худоро бастам? барои чӣ? барои амнияти мардумшон, саломатии миллатшон. ҳатто мега ки баъзе кишварҳо чорабиниҳои бузург мактабҳоро таътил кардан. барои чӣ? барои саломатӣ, амнияти миллатшон. ҳамин чизоро худаш намекуна. ина гап шабинен ай куҷоҳо нуқта мезана, нул мезана, неки худаш дар пеши худаш ҳамин кор. тозира мактабҳо кушодаанд. бозорҳоро бинед. пайғамбари мо шумо нигоҳ кунед, бузургтарин шахс дар дунё, ай аввали дунё то охира, бузургтарин шахс ҳабиби худо Муҳаммади Мустафо саллаллоҳу алайҳи васалам мега ки беҳтарин маконҳо дар рӯи замин дар назди худованд анами масҷидҳоай. бадтарин макон, бадтарин, фасодтарин, безебтарин, шарртарин макон бозорҳоай мега дар назди худованд. бозорҳои мо шумо бибинед кушодагиянд. ин ҳамин корвон, саховат, султони кабир наву дигар ҷалҷама бо чанд бозорига дорем. ҳамаи мо кушодагиянд. коронавирус дар масҷид мезурам, май 8 нафар 10 нафар намоз мехонам.